салому алайкум бародарои азиз. хоҳиш мекунам ки ҳамин авори маро то охира тамошо кунед. бародаро, дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, номи пештараш Московский район, ана дар як ҷамоатш бигем як деҳа шуда роҳсозӣ шидеста. ира медонед ки ин савоби ҷория, то вақте ки ҳамин раҳ ҳаст савоби шумо да мерава. хоб бародаро, ҳамин раҳра бигем хелаша асфалтпӯш кардагиян, ана дарвозашам кардагиян, фақат як канта райга мондагия. бояд ки ана бигем ки асфалт кунан, кӯмак шумо дар кора мебаинда. кадоме ки чанд қайм метавона бародаро, хоҳиш мекунам ҳами я бародар хоҳиш кард ки ҳамира обязателна каналтон дамонем ки кӯмак кунан. мо хоҳишура рад накунем, ина дар каналмон мемонем. хоҳиш мекунам чансми боша кӯмак кунем ки ҳамин раҳра бисозам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем. худо хайртона қабул кунад.